Ассалому алейкум, бародаро, апа хваракуи ма ҳама каса сӯзаки хубаки ҷамаки гирдаки кулулак риҷдакин аввале я илоҳи тавбай бачаҳои ча апа хваро ина бисёри бародаро хунаи 200 000 250 000 мехостин аки бестен успед кинен ки да ин авор чӣ гапа бачаҳои ча як катишаи чорхонага мемунам ҳавлиш ба фирм ки та якнин 2 соти хай овш пастаян яй алоҳида кубания дора уҷатхонаш бо алоҳида береда дора бародаро па хораку 465 000 сомонӣ ай 465 000 сомонӣ хона шаҳр Душанбе рӯпарӯи мошин бозор Душанбе лави рай мошин ай ба хотире ки бачаҳо чама шамол бори мардак занг ки ака гу биё ки на канали чака на тоқӣ на поқӣ на кастуни бурум ҳичи фоидам накард гуфтам ин хона барои апа хваракои ман ҳай аввал я илоҳи тавба бародаро ина марамат хонаи чорхонага евраримон чизи чораш кати 465 000 сомонӣ успед кинен нигоҳ кинен бачаҳои ша ина якам хона бародаро апа хваро гамда ҳайбат хона арзуна дилам ба ин хона месӯза деям хона просто бания шалинен одихотунами қапин бародаро як гапа ки рӯз шидистай бачаҳои ша бихезен ай худтон бихезен ки турбара қапида мебурай нигоҳ ки турба қати бародаро гирди хона гирди турба то мехири рост боло меои фақат тортори турба меои бародаро апа хварако гарени бад хонара арзон мемонам номерои соҳибхонаро мемонам успед неки нархи улубулу ва нархи нами шафтулуш кагин балтонча шаби я балтонча зури дига дора ина бачаҳои ша дидестен лави рай мошин рӯпарӯи мошин бозор якам куча хулосаи гап чикор мекунем ина бо як хонаи калони замонавӣ ба ҳама ремонтош ба телевизор ба чизи чораш афсӯс бародаро бачаҳои ча афсӯс мехӯрам пул надорам агар нехида мехармаш зиндагӣ мекунам даро ҳама оригиналай як аз занг зада ки бои таришид мега сағраи лағлақӣ охи бачаҳои ча иҷа хелишам тари ҷоай иҷа хелишам хеле ай хулоса чикор мекунем номерои соҳибхонаро поин навурда мемонам занг бизан номи канали сағраи лағлақӣ бародар успед ки агар ягон маъракану нохириша хонара рӯзи шабӣ ҳамаи мардама мебара немидии меташ ҳама то раиси маҳаллара мебара апа хвараку аки дар номатон ҷону олуболу шикардам нархи чоштак ними шафтолу и хели навор и хели хона то қайканали сағраи лағлақӣ меои подписатам ки дофаи дига гумон кардӣ як ягон хеш тавори дар хона дар кор меша бо биёвем бачаҳои ча нигоҳ кӣ аҷоибиша нигоҳ кӣ гирди турба то мехӯри нигоҳ кӣ клуб меха мейрай хай хулоса чикор мекунем номеракои соҳибхонаро мемонам бародаро занг бизани мардуми ғариб апа хваракои ма хизматам барои шумо овуш пастаян яй и ягон бучка неста бачаҳои ша оиам меомадаги яйда тавоб дора светакошос документош дар номи соҳибхона хичай 2 та мошин бачаҳои ча дар ҳавлӣ медорад 2 та мошин дар ҳавлӣ медорад ина